Инҷо маошҳо камтар ку нисбатан. Инҷо мисол як соҳиби хона дар шудам ва ё мисол ҷавонам мехоҳанд зиндагишон беҳтар кунад. Кор дар тамоми дунё ҳаст. Дар тамоми дунё ин гардиши аз ҷо ба ҷои дигар гузаштани мардум ҳаст, не ин ки на танҳо Тоҷикистон, дар тамоми дунё ҳам хел аст. Ман зиндагӣ ҳаминҷа кардаизам. Ба як ойлике ки ҳаст, ба ҳамон қаноат кардам. Қаноат кардам. Ман ҳамин комбинати орди шаҳри Душанбеда кор мекунам. 2000 сум гирифта истам. Ай зиндагӣ да ҳама қиин да ҳозир. Ҷудоям қиин ҳами Тоҷикистонда зиндагӣ кардан. Ҳама чи қимат, ҳами хел вай. Пенсияҳо кам, ҷудоям кам пенсия метиҳанд. Дарси хориҷ нисбатан ба иҷа хубтара хориҷда. Дарси унҷа барои дар зиёдтари одамо тарк мекунанд. Баъд демаш барои корам. Занҳо мемонанд. Дига ҳама мардакам Москва данох.